алейкум, ашкои азиз, канал ташмишин ки мо имрӯз ба шумо дар бораи техникаи нав, дар бораи телефони нав Android гап мезанем ки мумкин ҳаматонда мақбул боша. Канал подписатсия карданро фаромӯш накунед. Канали Техника фақат видеои техникаи нав бромад мешавад. Мегзарем дар бораи телефон Nokia 8. сохти он аз алюминий бошад ки нав аввалин бор дар бадани Android сохта шудааст ва бо ранги зард ва сабз ва обӣ сохта шудааст ки телефон ай ду пара нишон метиҳад экран. дар экран ҳам камераи пеш, ҳам камераи яқиб. овозаш боша компания Ozok Capital 300 градусай овоза чотки запс мекунад. ягон овози бегунаро телефон дараҳ наметад. ҳамаш 100% камераш HD кор мекунад. ҳар ду тараф телефон ништияга. шумо метавонед ай ҳар ду параи камераро истифода баред ва дар он мешавад транслясия боз карда ба ҳар ду тарафи камераҳо ҳардуш HD кор мекунанд. муҳандиси телефони Nokia барои тарои кардани нақшаи телефон ҷода аз 6 моҳ кор кардааст ва ахир ба як хулоса омад ки ба ин дизайн ӯро ба фурӯш барорад ва дар соли 2008 шакли нав дизайниро ба роҳ бировардагие ки соли 2018 аввалои соли 2018 дар фурӯш бироварда мешавад. хай дар ахири видео ҳам мешавад Nokia 8 2018 бинед. камераи пешаш ай 11 пиксели буратай беҳтарин камерае ки компаниҳо доранд ҳамора ҷо кардагиянд. насиб кунад соли 2018 дар телефони Nokia компания Intel ҳам ҳамкорӣ мекунад. беҳтарин маҳсули 2018-ро ба бозор мебуранд. хай мо ҳам ждат мекунем телефони Nokia. беҳтарин телефоне ки ман мешиносамаш дар хиёлам Nokia. мегзарем болои сайти худашда барои абзор карданаш. телефон Androidиш 7.1 версияш 7.1 хеле ки мебинед. овозаш чоткиш 360 градус запс мекунад. экранаш 5.7 дюймай. батареяш 3700 миллиамперай. та ҳисобиш кунем фоиз ки заира дошта боша. ба ҳисоби ман дорам ами телефон 100% ки заира дошта боша. як рӯз пура интернетам коем фарқ надорад мебарад. 4 гига оперативни памят, флеш-карт памяти худаш 32 гига то 128 гига флеш-картара қабул мекунад. телефон ҳам ду сим-картаам ҳастай, ҳам як сим-картааш ҳам ҳастай. ду сим-картааш копия кардагия. экранаш экрани оригинал надорад, фақат экранои хитоӣ ки ҳастай. хеле ки бародар матин мебинем дар канали худ гуфтагия дар бораи экранҳо. хай навораи ӯро ҳам тамошо кунем. аммо хел гап задагия дар бораи экрани хитоиё ки чӣ хел ҳастанд. хай экрани хитоиро ай оригинал фарқ карданаш хай хитонам мефаҳмем чӣ хелияй. овоза 360 градус хай гуфтем ки запс мекунад. дар овози бегунаро дар вақти запс кардан роҳ наметиҳад. барои мусиқи запс кардан ба ҷои микрофон ҳам истифода бурда мешавад. барои 360 градуса компанияи Ozok аз се тарафи ҳар се тарафи камераҳо бахшон микрофони алоҳида доранд. овозҳоро алоҳида запс мекунанд. дар ахири видео ҳам як видеоролики 2018 телефони Nokia 8 2018 мемонам. хай каналда подписатсия карданро фаромӯш накунед. лайк монед, дар комментария нависен ҷавобша мегардонам. ҳатман як видео карда мегардонам ва дар оянда дар бораи техника телефонҳои нав, компютер, информатсияи нав ҳам видео карда мепартовам.